Реал Мадрид бо трансферҳои бузурги ояндадораш ба худ ҳамтон надорад. Хариди Эндрик нишон дод ки онҳо аз сиёсати пешгирифтаи худ розӣ ҳастанд. Шояд ин ҳама ба хотири эҳёи галактикуси ҷадид бошад. Дар ин навор мо мебинем ки кадом ҷавонони бо истеъдодро Реал Мадрид бо шартномаҳои бузург харидааст. Обуна шавед ва то охир тамошо кунед. дӯстон, навори мо бо дастгирии ширкати 1x омода шудааст. Рақобатҳои футболӣ ва дигар навъи варзишро бо хизматрасониҳо ва коэффициентҳои баланди ширкати 1x боз ҳам ҷолибтар гардонед. Он ҷо регистратсия осон буда, пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё бароятон дастрас мебошад. Ана барои обуначиёни канали Футбародарон бошад, иқдоми махсус омода намудаанд ки дар аввалин пардохт бо промокоди TouchFoot ба ҳисоби шумо то $100 бонус дода мешавад. Силкаи заруриро дар комментария мегузорем. Ба ҳама муваффақият. аз вингери машҳури Реал Винисиус Junior шурӯъ мекунем. Вақте ки ӯро соли 2018 аз Фламенго хариданд, ӯ яке аз ояндадортаринҳои Бразилия маҳсуб мешуд, вале соли аввалаш мисли интизориҳо сипарӣ нашуданд. ӯро аксари вақт барои истифода набурдани ҳолатҳо критика мекарданд. Ана бо гузашти вақт бошад, имрӯз ӯ яке аз беҳтарин вингерони ҷаҳон ба ҳисоб меравад. Ҳамдастааш Родриго аз пайроҳаи ӯ меравад. Родриго ситораи ҷавони дигаре ки маҳорати инфиродиаш олӣ аст. Вақте ки ба Реал вақти каме бозиро мегирифт, вале сифати бозиашро ягон вақт гум намекард. ҳамин хел ӯ дар лаҳзаҳои ҳассос вориди майдон мешуду голҳои хотирмонро ба самар мерасонид. Ба монанди голи ҳалкунанда ва камбеки Реал муқобили Манчестер Сити дар соли 2022. Он голро ҳамагон дар ёд доранд. ҳамин хел не? имрӯз Родриго яке аз моҳраҳои асосии ҳайати Реал Мадрид ба ҳисоб меравад ва ҳамроҳи Винисиус онҳо дар оянда легендаи Реал хоҳанд шуд. мутаассифона гузаштаи Мартин Одегард ин хел нашуд. ӯ имрӯз сарвони Арсенал аст, вале чанд сол пеш дар Реал нолозим буд. Дар синни 16-солагӣ Реал Мадрид ӯро аз Лигаи Норвегия харидорӣ кард. 2 соли оянда дар дастаи Кастила бозӣ мекард ва вақте ки 18 сола шуд, бозиаш ба ҳайати Би мувофиқа мекард. Ана аз тарафи дигар, ӯ бояд бо Крос, Модрич ва Каземиро барои ҳайати асосӣ рақобат мекард. Ба хулосае омаданд ки ӯро ба дигар даста иҷора равон кунанд. Баъдан ҳам ӯро ҳамин рӯйдодҳо интизор буду. Ба дастаҳои Витес ва Реал Соседад иҷора рафта аз худ дарак медод. Вақте ки дарк кард ки дар Реал ҷое барояш нест, зуд ба Лондон кӯч басту, боқӣ монда ҳамааш моли таърих гашт. бозингари дигаре ки ҳамин гузаштаро дорад, ин Такефусо Кубо мебошад. шумо ӯро собиқ бозингари Реал медонед, вале як факти ҷолиб аст ки Кубо пеш аз омадан ба Реал дар академияи Барса тамрин мекард. бале, ин ҳақиқат дорад. вақте дастаи шоҳона соли 2019 бо ӯ шартнома баст, Кубо бояд яке аз ситораҳои даста мешуд, аммо мутаассифона кор дигар рангро гирифт. ӯро ҳамеша ба дигар дастаҳо иҷора равон мекарданд ва соли 2022 бо ягон бозӣ дар ҳисобаш дар Реал Мадрид тарки бошгоҳ карду ба Реал Соседад пайваст. хубияш ҳамин ки ӯ дар синни 22 солагӣ яке аз беҳтарин бозингарони Реал Соседад маҳсуб мешавад. Перес ҳамзамон ҷавонон ба монанди Камавинга ва Чуамениро харидорӣ кардааст ки дар Фаронса аллакай номдор буданд. масалан, Камавинга соли 2021 аз дастаи Рен харидорӣ шуд. дар Реал ӯ бояд бо бозингароне мисли Крос, Модрич ва Валверде рақобат мекард ки албатта ивази онҳо кори осон набуд. барои ҳамин ӯро дар дигар мавқеъ ба монанди ҳимоятгари чап истифода мебурданд. Камавинга дар дилхо ҷое ки набошад ҳунари олӣ нишон медод ва мухлисон бовар доранд ки ӯ ҳатто дарвозабон ҳам шуда метавонад. футболбози универсалие, ҳамин хел не? албатта, бо пир шудани Модрич вақти бозии Камавинга ҳам бештар шуда истодааст ва чанде баъд мебинем ки нимҳимояи Реал ба дасти ӯ супорида мешавад. Чуамениро бошад як сол баъди Камавинга аз Монако бо маблағи бузурги 85 миллион евро хариданд. нисбат ба Камавинга бахт барои Чуамени хандид ва медонед чаро? чунки ӯ вақте харидорӣ шуд ки Каземиро ба Манчестер Юнайтед фурӯхта шуда буд. барои ҳамин мавқеъ гирифтан дар ҳайат барояш осонтар буд. имрӯз ӯ дар ҳайати асосӣ ҷой дорад ва ба назар солҳои оянда касе ҷояшро гирифта наметавонад. нафаре ки мисли онҳо будан мехоҳад, ин Арда Гюлер мебошад. ӯ дар рӯйхати ҷавонони бо истеъдоди Реал дар боло қарор дорад. моҳи июли соли 2023 нимҳимоятгари ҳуҷумкорро бо арзиши 20 миллион евро мадридиҳо харидорӣ карданд. Арда бояд ба осонӣ дар ҳайат мавқеъ мегирифт, вале карьерааш дар Реал бо ҷароҳатҳои зиёд шурӯъ шуд. барои футболбози монанди ӯ ҳодисоти хуб набуд, вале бо 18-солагӣ ӯ ҳоло вақти зиёд барои дурахшиш пайдо мекунад. шумо бо ин фикрҳо розӣ ҳастед? фикру назари худро оиди ситораҳои ҷавон дар комментария қайд кунед ва навори ҷадидро мунтазир бошед.